fighting out of Dushanbe, Tajikistan, Samanta Murodi. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имрӯз, яъне рӯзи 26 август дар Абу-Даби турнири UAL Warriors 44 баргузор мегардад, ки дар он ҷангвари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов баромад мекунад. Рақиби ӯ боша варзигари бразилӣ ҳамдастаи Чарлз Оливера Лукас Сампайо мешавад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда метавонед. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахша. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, аллакай ин шом, аниқтара шоми 26 август дар Абу-Даби дар майдони Этиҳад турнири UAL Warriors 44 баргузор мегардад, ки дар он варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 8-0 бо варзигари бразилӣ Лукас Сампайо бо рекорди 8-1 вомехӯрад. муҳорибаи онҳо дар вазни нимёна, яъне 77 кг мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. шаби гузашта ҳам Самандар ва ҳам Лукас вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. дар ин турнир ҳамагӣ 14 муҳориба ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи Самандар Муродов зидди Лукас Сампайо 11 муҳорибаи турнир хоҳад шуд. турнир аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. барои тамошо кардани муҳорибаи Самандар ду вариант аст. якум вариант ин UFC Fight Pass. турнири UAL Warriors-ро танҳо дар UFC Fight Pass нишон медиҳанд. чӣ гунае ки медонед, дар он ҷо тамошо кардани муҳорибаҳо бепул нест. варианти дуюм ва варианти бепул боша ин телеграм канали мо Паҳлавон TJ. якчанд дақиқа пеш аз оғози муҳорибаи Самандар мо ҳамаи ссилкаҳои даркориро дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки муҳорибаи Самандар Муродовро бепул тамошо кунед. ҳамчунин дарҳол баъди ба анҷом расидани муҳориба мо муҳорибаи пурраи ӯро дар телеграм канали худ мегузорем ва шахсоне ки кор доштанд ва пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд метавонед дар дилхоҳ вақти худ даромада муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон TJ тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментари закрепид шуда. ҳозир бошад дӯстон, биёин якҷоя дар комментария дастгирии худро ба Самандар нишон медиҳем. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.